салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародаро азиз, хуш омадед ба канали мо. дар видеонавори имрӯза ин чизое ки дар рӯи экран дидаисед бародаро, ин митсон шпаклёвка ва вана ва чизе ки дар рӯи экран дидаисед бародаро, ин чизон ба навор гирифтем, шуба ва ҳамаи чи ҳаст. барои пешравии канали мо як дона лайка бародаро биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед ва дар шумо чизе ки махулай ҳатман дар комментария бинависед. иншоалло мо кӯшиш мекунем баҳри шумо пешкаш кунем. ин ҳама чиз дар шаҳри бохтар бозори фаровон ай ҳамин чизо қарор доранд. чизе ки дар шумо махулай занг бизанед, бо айноми канали мо гап занед, бо савдо мешаванд. худо нигаҳбонтон боша бародар азиз. видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. салому алайкум, бо иштои тамом ако. на бародаро вано 550 сомони. вано 550. ё чандиан? термексо 980 сом Ӯзбекистон. поёнгиёш 1250. и чанд литран? ай поёниш российский 50 литр, болош 80. бародаро ё чанди боша? уровниё ака уровниё чандиан? уровниё чандиан? у я метра уровной у 95 сом. я метраш 95 сом. ё чи яка? ой на 950 иш 920 сом. иш 1225 сом. ина нархош бародаро. ёш яка? ёш 280 сом. ё 280 сом 330 сом. иш 480 сом. ҳамин рақамо дар рӯи экран чизе ки махулай занг мезани любой чи ҳаста. магазини бозори хидмона ягон чизе чанд намудча дорам бародаро. ин клевой калони чандам? 45. майдоши? майдош 30 сом, калони 45 сом. ёрам ҳамнар хоҳан ё ёш бо диган 600 сом. ми туалетошам ҳастанд бародаро. любой намуд ҳаст бародаро. чизе ки махулай сухан мекунӣ. люстрам дора. ин люстраи калон чандиан? 1300. ин люстро 1300 сом. ёш яка? не болонгиё 5 така 250 сом. чанд намуд дорам. ин краскаҳо чи яка? ай 45 сом боло. ай 45 боло бародаро. савдо мешавам бо ина. ин краскаҳои калоншам ҳаст. 95 65 калондан дафман сем. ё 65 сом. нархнавои дигар чизо чизе ки махулай сухан мекунӣ бародаро. одаmoи хидмона шпателорам ҳаст. шпателошам ҳаст. биё кани ёш бародаро 20 сом 20 сом. ям нархош навистагӣ ака меёвана? чанд намуд бародаро. ё он парангиё анадам тариян ё майдатарай. туалетошу ё чандиан акай туалетошу? туалетошу 600 сомония. ин магазин любой чира дора. ин ёша 1200 сомони мегӯяд.
любой чӣ дорам. И бо мақсад занг бизанам бо савдо мешавад. Занг бизане бо савдо мешавам барои вана. Ё чандиам? Иш 550 сум барои вана. Ё ҳар шаст. Ё шамам қаян ё дигам? Ё 850 сум российский. Не майдош ҳам аст. И майдош чӣ? Майдош айди 120 сум боло то 500. Айди 120 сум боло то 500 сум. Э диёрам. О, ина бародаро любой чӣ дар ин магазин меёвӣ. Ё чанди бошам? Ора санди. Попросу ё чанди? Надоре ёз ё? Ё асадка наошна овардаги. 8 сум. То 20 сум, 8 сум боло то 20 сум, 30 сум. Астаги гулдорош. И шуботу чандиан? Шуба доре? Шуба чандиан? 160 сателиша шуба 160 сум. ин ми рангҳо бародаро любойташ ҳаст. 160 сум я сател. 20 литра я? 20 кило. 20 кило. 20 кило бародаро. Ина ё бародаро эмоция. Ё чандиан баъд? 110. Не, сателиш 110 сум. ин любой намо чизша дора. Ина шубо бародаро. И сателиш чанд гуфти ака? 150 сум. ин сателиш 150 сум. Бигзар хода. ё бароям болои хуна тайхна, барои тайхна. Ё ба чандиан ака? Ё нақсини арас. Российских 9 сум я. Ё российский ам бародаро 9 сум. Ё шуба. Ина родбанга шпакловкава. Штуркава. Ё ай чанд то чанда сар мешаванд ака иш? 35 сум боло аста. Ай 35 то чанд? А 35 ҳа, 35 боло. Чанд намуча дора бародаро. Ё чӣ ранги? алибастер. Алибастер. Чанд сум? Алибастер 25. 25 кило 20 сум. 25 кило 20 сум. Любой чӣ ҳаст бародаро занг занед мо савдо мешавад. Ин номеро телефон ту чанд ака? 915 33 36 96. Занг занед бародаро любой намуд плюстрам дора. Бале, у номер ҳаст.